Азизон ва касоне, ки ин лаҳза моро тамошо мекунед, умедворам, ки ҳамаи шумо хуб, сиҳат, саломат ҳастед. Бародарони азизу муҳтарам, имрӯза барномаи мо, яъне эфири мо барои доруҳои гиёҳӣ, яъне аз ширкати Шифофармо доруҳои гиёҳиро барои шумо пешниҳод мекунем ва доруҳо бениҳоят бисёр ҳастанд. Метавонед заказ кунед ва метавонед саволҳои худтона пешкаш кунед, дӯстони азиз. Хоб, алайкум ассалом, алайкум, алайкум ассалом. Видно все чат. Хуб, дӯстони азиз, ҳамакаса хуш омаден. Иншоаллоҳ, ки хуб, сиҳат, саломат ҳастен. Савол барои доруҳо боша агар, марҳамат, дӯстони азиз, иншоаллоҳ, иншоаллоҳ ҷавоб метиҳам. Хуб, салому алайкум, муҳоҷирони азиз муҳтарам. Касоне, ки доруҳои гиёҳӣ дар корай, марҳамат, занг бизанед, иншоаллоҳ доставка мекунем. Доруҳои гиёҳӣ, кӯдакҳое, ки шаб пешоб мекунанд, кӯдаку калонсол фарқе надорад, чӣ намуд касалҳое ки бошад, дору аз гиёҳ метавонем бароятон тавсия диҳем. Лайкҳоро бизанед охи, бачаҳо, ёча се нафарен, се нафарен, лайк нест. Чуба лайк нест? Хуб, трансляция, эфири хума ҷо биёвум. Хуб, дӯстони азиз, лайкҳоро мезанем, бачаҳои ёча, лайкҳоро мезанем. Каседа ки дору дар корай, дӯстони азиз, ҳозир номерҳоро дар комментария инами худи эфир закрепить мекунам. Дар Ватсап метавонед ҳар як кадоми шумо муроҷиат кунед ва доставкаи бепулай, дӯстони азиз, марҳамат. Ҳозир ман инҷа номерҳоро бинависам. Ватсап, Ватсап +7, закрепить. Хуб, дӯстони азиз, лайкҳоро мезанем, лайкҳоро мезанем. Касоне, ки дору дар корай, яъне кӯдакҳое, ки шаб пешоб мекунанд, дӯстони азиз, бо диққат видеоро гӯш кунед ва эфирро гӯш кунед ва ягон саволи махфӣ боша, иҷа ҷо ягон айб нестай, савол бошад, ҷавоб метиҳем, иншоаллоҳ. Ва дору барои вес гирифтан ҳастай, харобшавӣ ҳастай, барои бисёр дардҳое ҳастай, ки иншоаллоҳ кӯмаки бениҳоят вай дора. Алайкум ассалом, акаи Баҳром, хуш омаден, ҳама каса хуш омаден, дӯстони азиз меҳрубон. Лайкҳоро мезанем, биги лайка айёвон. Гап нест, акаи Шокир. Хуб, дӯстони азиз меҳрубон, бори дигар алайкум ассалом. Мақсад, иҷа доруҳои нав омадагиай, партияи нав омадагиай ай ширкати Араб Исмиёт, ай Арабистон. Яъне нафароне, ки ҳангоми хоб кардан пешоб мекунанду пешоб мекунанд, баъди хунук шудани пешоб бедор мешаванд, хурду калонсол фарқе надорад, курс лечебный дорад. То синни 5-сола як банка истифода мебарад, аз 5-сола то 20-сола дута истифода мебарад, ай 20-сола дальше боло аллакай серьёзный мешавад, ду намуд курс лечебный дорад баъдан. Хуб, шумоён метавонед номерое, ки дар комментария закрепить кардагиай, занг бизанед, то есть ҳозирӣ дар эфирам бинависонед, ҷавобтон метиҳам. Хуб, дӯстони азиз, саволҳо, саволҳоро тиен, ҳатман, ҳатман саволҳоро тиен, инҷа ягон ҷои айб нестай. Хуб, ҳамин доруи фарбе мекунад да ҳамин. Хуб, бародари аҳли ислом, дору барои вес гирифтан аз 7 кило то 12 килограмма вес мета, агар спорт заниматься кунед, то 15 килограмм. Хуб, зависит ай организми инсон мекунад, зависит ай желудка мекунад ва зависит ай кирм, яъне меъдаи инсон агар кирм дошта боша, Вес намета ё агар весам ки тия, мехама. Баъд иҷа курс комплектация дорад, ки ҳатман бояд ки ҳамин курс комплектацияра шумо истифода барен. Хуб, акай Меҳроб, акай Меҳроб, ин курс ана насиб кардагӣ боша, ҳай сол, ай соли дигар боло мерава. Боло ки рафт, баъд доллар, евро, сомониёро майда мекунем. Хуб, касонеда ки дору дар кора ва медонед, аз ҳама хушбахтие ки Тоҷикистонам доставка дорем. Пеш ҳамин функсия гирон набуд, ҳозир ҳамаи шаҳрҳои Тоҷикистон доставкае. Хуб, Азизов, Азизов, барои мӯи сар, яъне мӯи саре ҳастае, ки тинук ҳастае ё ки кал шудагиай, мехоҳад зиёд кунад. Бале, курс лечебныйш 3 моҳай. 3 моҳ барои мӯи сарай, 3 моҳ барои ришай. Мақсад, касоне ки ҳамин чиз лозимай ҳастай. Ҳамаи саволҳо ва чӣ хел қабул кардан, чӣ хел истифода бурдан ана дар Ватсап мешава. Номерои Ватсап дар рӯи экран ҳастай, то есть дар ҳамин чате ки менависонед, нигаҳ кунед, закрепить ай. Хуб, основной эфири мо барои чи ай? Мақсад, касоне ки савол доранд, чӣ намуд дору дар корай барои худшон, барои ягон хешу пайвандоншон ва чӣ хел доставка кардан. Ҳозир технология ҳамин вай шудагие, ки замона пешравӣ шудагиай. Бовар кунед, ҳар шаҳрҳои, ҳар деҳотҳои Тоҷикистон доставка дорем, ки иншоаллоҳ доставкамон бениҳоят качествои хуб дорад. Хуб, 13 сола бошад, чанд курс дорад лечение барои мезак? Хуб, Гулрухсор, мӯи сар сафед шудааст, ягон дору доред? Хуб, ба апаи Гулрухсор аввалан ҷавоб медиҳем. Барои 13 сола як курс комплектацияш ду банка мешавад. Ду банка истифода мебаранд, яъне то синни 5 сола як банкай, ай 5 сола то 20 сола ду банка мешавад. Хуб, барои заказ кардан дар Ватсап муроҷиат мекунем. Хуб, мӯи саре ки сафед шудагиай, мақсад, инамеро дидестен, ози сияҳай на тоба дар экран. Ҳамин сияҳ вақте ки сафед кишид, и природный, яъне природный вақте ки худаш сияҳ боша, сафед шава, ира ягон дору дига кӯмак намекунад, ки и гаштарка сиёҳ шава. Хуб, витаминҳо метавонем тавсия диҳем, кӯмак мекунад, яъне резиши мӯра манъ мекунад, решаша мустаҳкам мекунад, ба қувват мекунад. Лек фаромӯш накунем, ки чизе ки аллакай сафед шудааст, ӯро дига сиёҳ кардан фақат краскаш мекунӣ, тамом. Хуб, дӯстони азиз, лайкҳоро мезанем. Хуб, анамхе, акаи Азизов. Дӯстони азиз, ягон савол боша, мақсад, иҷа барои ана бисёр саволҳо иҷа Ватсапда меша, дар эфир камайтари саволҳо барои зану шавҳарҳо ҳастай, мақсад, хобу хез и так далее, барои геморрой ҳастай, барои воспаление ҳастай, барои фарбеҳшавӣ, харобшавӣ, барои кирм ҳастай, барои желудка дард ҳастай, мақсад, барои бисёр чизо ҳастай. Мақсад, иҷа ҳастай барои сафедшавии пӯст ҳастай. Хуб, барои пашмои зиёдатӣ ҳастай? Бале, барои пашмое ки, мақсад, зиёдатиай, например, мегирем таи каш ё ки фарқе надорад, ана спрай дора, ки ҳам спрайта мешапӣ, 5-10 дақиқа ждать мекунӣ, баъд ба салфетка тоза мекунӣ. Баъд рӯғани мурча ҳастай, ки рӯғани шурук мегӯянд, мурча вай шидагиай, истифодааш мебарӣ, оста оста, оста оста, оста оста ана ҳамун пашморо дур кардан мегира, баромадаш кам мешавад. Хуб, а так барое ки, масалан, зуд тоза карданаш спрай дастай. Хуб, саволҳоро метавонем, дӯстони азиз. Як ҷураи ма хеле қад шид сиёҳ, чӣ хелиро нафаҳмидам, Мероб. Як ҷураи ма қад шид сиёҳ. Ҳечи нафаҳмидум. Хуб, бачаҳои оча, се нафарен, ҳашт нафарен, се дона лайкай, ба худо айбай. Чува лайкҳо ина ба хотири ҳам пишакча лайкҳоро бизанен. Пишак ҷа гап набудай. О, пишак паин инҷа биҷо шуд. Эй, нашай. Ҳамаш барои шумо. Ва алайкум ассалом. Лайкҳоро бизанен, а бача, бахилӣ накунен охи. Гап нестай курс. Барои мӯи сар мегӯм. Фаҳмо. Салому алайкум, брат, дар бораи Самиван маълумоти зарар дорад ё не? Хуб, сарлавҳа, сарлавҳа, акаи азиз, лайка бизан. Ина пешака тамошо ку, ман барои худат маълумоти пурра метиҳам. Самиван курс комплектация лечебный буда, дар як моҳ аз 8 кило то 12 килограмма вес мета, фарбе мекунад. Хуб, зарарош аз синни 14сола поён мумкин нест. Бо диққат гӯш кунем, бародаро. Ай 14сола поён мумкин нест, занҳои ҳомила ва ширтеда мумкин нест ва ягон серьёзный касал дошта бошӣ, мумкин нестай то соз шуданта. Яъне Самиван худтон аллакай дарк кунем, ки барои мақсад здоровье позволять мекунад туда, ки 100%-ай на ки вес намегирӣ, харобӣ. Ин барои ҳамин нафарҳо дахл дорад. Хуб, лайк гап нест, акаи азиз, зинда бошӣ. Азизов, зинда бошӣ. Хуб, баъд ана тарзи истифодабарӣ дорад Самиван. Мақсад, агар курс лечебный се пачка, агар сета гирен, ана аввали моҳ дига хе истифода мебарен, мобайнда ва охирда дига хе. Ҳатман бояд истифода баред. Ва агар организм кирм дошта боша, як ҳафта барои кирм истифода мебарию, аз ҳаштум рӯз сар карда баъд ҳам Самиван, ҳам барои кирм. Ина ба хотири ҳам пишакча лайкҳоро бизанед. Ина пишак Самиван хӯрдагиай. Ина. Ина пишак Самиван хӯрдагиай. Як не? Ҳамин хе тарангаки хушрӯакай да, базебакай. Самиванам тарид мекуна. Масалан, кожара бигем, инам хеле таранг мекуна ина. Масалан, пучлагиша гум мекуна бигем, хато намекунем. Ой, пишак Самиван мехӯра, нигаҳ, витамин мехӯра. Ай ташхис мегзара. Аки и баъд ай духтур мегзара ҳар 3 моҳ пас. Хуб, дӯстони азиз, лайкҳоро зер мекунем. Ягон савол боша оиди ягон дору, ҳатман савол тиҳен, иншоалло ҷавобтон метиҳам. Номерҳо дар рӯи экран ҳастай, бачаҳои оча, ҳатман муроҷиат кунен. Ватсап да муроҷиат кунен, тамом ҳалш мекунем ва ягон савол боша, ҳамҷа бинависонед. Бародар, як совети чёткий метум дар бораи миноксидил. Мегӯянд, ки ман дар ришум молидум, 100%, агар аз ҳисоби кам витамин будана, шифо метавад, иншоалло. Морам хӯрдем, ҳамухе мешем, гап нест. Хуб, инҷа бародар монда, ҳозир як дақиқа ман инҷа як сообщество бизанам, ҳатман ҷавоб метиҳам. Хуб, бачаҳои оча, лайкҳоро бизанен охи, а бачаи лайк вообще ҳамин рафт. Ҳозир як дақиқа. Хуб, дӯстони азиз, дар бораи аги акам савол додае, ки бародар, як совети чёткий метум дар бораи миноксидил. Мегӯянд, чӣ мегӯянд, ман дар ришум молидум, 100%, агар аз ҳисоби кам витамин будана. Хуб, барои риш мақсад чӣ хегӯм? Риш осонай, риш дарав мебуроя, 5% истифода мебарӣ, аммо мӯи сарда ҳатман витамин дар корай, барое ки витамин тез кӯмакш мекунад, ҳамон хелам кӯмак мекунад дертар. Хуб, дар бораи миноксидил агар гап занем, киҳода фоида дорад, киҳода нест, соатҳо гап мезанем. Хуб, ҳамаи ҳамин доруҳоро ҳамаша якта ҷавобтон мегардонам. Фарқ надорад, Самиванай вай ё ки миноксидилай вай. Ҳамин касали угроза боша, агар ягон касале, ки масалан серьёзно боша, ҳамаи ҳамин доруҳо мумкин нест. Вақте ки аз касали угроза буромадӣ, Ҳамаша метавонӣ чикор кунӣ? Истифодаш барӣ. Хуб, дӯстони азиз, лайкҳоро мезанем. Масалан, миноксидил ҳами вай мекуна, охи кӯмак мекунад, ки тез буброра. Тамом. Хуб, лайкҳоро мезанем, бачаҳои оча, лайкҳоро ҳатман мезанем. Эҷа ватсап да яду савол омада, ҳамиёда менависам. Саволҳои бемаънии бада намехонам, дӯстони азиз, гарчанде ки дар ватсап боша. Хуб, иҷа мебурӯем, иҷа меоем. Хуб, лайка мезанем. Хуб, иҷа бародармон савол дода, ки брат, ман хӯрдум се пачка, як лечение фарбеҳ кард, аммо ҳамаи ҷома дард кард. Не ки кам фикр мекунам, зарар дорад. Бародаро, бигӯен, истифода набарен. Ҳами фурӯшандаҳо худшон якташ хӯра, зарар дора ё не? Хуб, бародари аҳли ислом азиз, не, иҷа фикри ту камтар ғалатай. Ана мақсад, Самиван агар дар як рӯз чанд бор бихӯрӣ, дилда нагрузка мебиёра. Яъне ӯ як чизе ҳастае, ки зуд ҳал мекунад хӯрдагита, иштиёта бисёр мекунад. Аз ҳамин сабаб, вақте ки шумо бисёр хӯрден, нагрузка меша, дилда зарар оварданаш мумкин ай. Хуб, ан ҳамин ситуатсияда вай бошен. Барои чӣ ман мегӯям, ки курс комплектатсияш се пачка мешава? Аввали моҳ дига хе истифода мебарӣ, мобайни моҳда дига хе истифода мебарӣ ва 10 рӯзи охиронша вообще бо дига хе истифода мебарӣ. Яъне организма ба дору омӯхта мекунӣ як якбора. Бо як якбора кандан мумкин нестай, оҳиста, оҳиста, оҳиста. Хоб, як доруе ҳастае, ки таҷриба дида шудагиай. И просто так доруе нестай, ки қади кӯча биёрам, бифурӯшанд. Хуб, лутфан, саволҳоро метиҳем. Ина пишакчара шумо тамошо кунен ва саволҳоро битиҳен. Хуб, саволҳоро метиҳем, бачаҳои оча, савол. Бародар, як рӯз хеле, бародар, дар як рӯз якборӣ мехӯрдум, як моҳ ношуда бо хароб шудем. Хоб, нигаҳ кун, ман дар бари боло нав ҳамин эфирда ҳамин саволро ҷавоб дода будум, аммо хай, дига саволи важна ки нестай, боз ҳам ҷавобат метиҳам. Самиван, Самиван аз як ҳафта то 10 рӯзи аввал дига хе истифода мебарӣ, дар як рӯз як маротиба. Дальше дар як рӯз ду маротиба, саҳару бегаҳ. Хуб, 10 рӯзи ахиршам через день. Нигаҳ кунед, а як ҳафта то 10 рӯзи аввал дар як рӯз як дона истифода мебарӣ обедо. Баъд як ҳафтаву 10 рӯз бигем, дутагӣ, дар як рӯз дута, ята саҳар, ята бегоҳ. Хуб, баъдан 10 рӯзе ки охирон мешава, 10 рӯзи охиронша через день, ҳамун 10 донае ки мемониша, через день. Аллакай 20 рӯз мекашавай, як рӯз мехӯрӣ, як рӯз намехӯрӣ. Хуб, вақт анами суръат қати вес намехама. Ва агар вес бихама, тогда либо желудка проблема дора, либо кирм дорӣ. Аз ҳамин ду сабаб хамиданаш мумкин ай. Пишакча хӯрдай чи я ду пачка Самиван? Ой, пишакча, пишакчада ака, Самиван барои одамо ай, бо ҳастай барои ҳайвоно, барои вес гирифтан. Ана пишакҳоам мехӯранд. Ани иш ки нигаҳ ки, иниш желудкаш проблема дорад, дандонаш проблема дорад, дута проблема дора иниш. Иниш бумра, фарбе намеша. Ана уш фақат фарбе меша, барои ки иниш ҳам желудка проблема дора. Баъзе вақт мехӯра, мехӯра, ҳал карда наметавона, желудкаш проблема дора. Ана дандоношам проблема дора. Ану сафед боша, любой чира мехӯра. Суҳроб, акай Суҳроб, хушомадед. Дору барои риш, курс комплектация ҳастай, дар 3 моҳ результати хуб дора, иншоаллоҳ. Маълумоти пурра дар Ватсап, Ватсап дар комментария нависондагием. Хуб, каседе ки лозимай, ина номеро дар ҳамин чаттон метова, метавонед ки муроҷиат кунен, иншоаллоҳ ки ҳаллаш мекунем. Хуб, касе мега: «Самюван хӯрдам, не ки фарбеҳ нашидам, ранги ҳамин пишакай ба фикрам, саломатиш». Бале, падарта раҳмат. Ина касоне ки мегӯянд ки самюван хӯрдем, вес намета ё хароб шудем, ина ма шумода образец нишон додаистам. Ин ҳами дута пишак, якташ желудкаш проблема дора, ай ҳамин сабаб одамизотам анамтарияй проблема дошта боша, вес намегира, ай желудка мешаву, баъд ай кирма мешава. Брат, агар ма дальше бихӯрам, бояд через день бихӯрам, бо кая бихӯрем? Хуб, агар як курс лечебный, се пачка агар гирифта бошӣ, як пачка, се пачкаро истифода бурда бошӣ, 10 рӯз иҷозат нест ай дальше истифода бурданаш, ай 10 рӯз то 2 ҳафта. 2 ҳафта ки гузаштак, метавонӣ дуюм курс по желанию, яъне туда вес дар корай, по желанию дуюм курса истифода мебарӣ. Дуюм курса мақсад айма бигирӣ, агар тарзи дуруст истифодабарӣ дора, на ки иҷа худат гуфтаистӣ ки вес хамидай. Вақте ки вес хамида боша, первый очередь ма гумонбар мешавам ай кирм, организмат кирм дора, либо кирмои дусара дорӣ, либо кирмои ғавсак дорӣ. Хуб, касоне ки самиван мехӯрем, фарбе намешавем, нами ранги пишакчаи ма ишроре фарбе намеша, бумра фарбе намеша. Хуб, лайкҳоро мезанем, бачаҳои оча, лайкҳоро мезанем, дангидав мекунем, ҳатман лайкҳоро бизанен. Лайкҳоро бизанен, бачаҳои оча. Лайкҳоро мезанем, лайкҳоро мезанем. Хуб, лайкҳоро мезанем. Инҷа саволо монд нохонда. Сегодня ма фарбеҳ шудам, весем гирифтам, не ки течение як моҳ хамбидестай вес. Бепула мезанем. Хуб, азиз, вақте ки вес хамидестай, якум подозрительный неправильно истифода мебарӣ, як якбора дорура сар мекунӣ, як якбора организма дору меканӣ, ҳамин сабабам мехама. Хуб, давай простое мефаҳмонам шутрама. Дар пешат як лали гӯшбирон мондагиай, ду бурида гӯшбирона мехӯрию лалира ай пешат мегиранд, дар пешат як коса ролтон мемонанд. Уже худат хит кардӣ. Хит накарда бошӣ, дальше бо дига вопроса метиҳам. Мақсад, як якбора дору қати омӯхта мешай, як якбора организм дорура мехамонӣ, бас мекунӣ истифодабариша, вес мехама оста оста. Хуб, на ки агар тез тез бихама, ай ҳисоби кирмай. Мақсад, гуфтум ку дар бари боло, ки правильно истифодабарӣ дора. Нахе ман се флакон миноксидин гирифтум, хушрӯ биромад риш. О, мебурора, мебурора. Миноксидил зурай, зурай, мебурора. Дӯстони азиз, лайк, обуна шуданро фаромӯш намекунем. Лайкҳоро мезанем от души. Лайкҳоро мезанем, лайкҳора, лайкҳоро мезанем, лайкҳора. Лайкора мезанем, лайкора. Лайкора мезанем, лайкора. Лайкора мезанем, лайкора. Хуб, бачаҳои оча, ина шумо пишакҳоро тамошо кунену баъд мақсад чӣ дору дар корай бинависонен. Лутфан дар WhatsApp бинависонен барои заказ кардан. Тоҷикистон низ доставка дорем. Эй дӯстон, дар олам будем ё набудем? Хуш омадед, дӯстони азиз, ба канали Бахтиёр ТЖ. Ҳамаи шуморо хушомадед мегӯм. Доруҳои гиёҳӣ аз ширкати Шифофармо бароятон тавсия метиҳем, ки эффектҳои хуб дора, иншоаллоҳ безарарай. О 3 моҳ истифода бурдум. Иншоаллоҳ. Хуб, иҷа доруҳо бениҳоят бисёрай. Основной ҳозир хунукӣ шудагиай, барои воспаление, тез тез пешоб кардан. Хуб, простатит, геморрой, зрени чашм, фарбеҳшавӣ, харобшавӣ ва инчунин, дӯстони азиз, дар центри Москва ҳиҷомаи бепул дорем. Касоне ки лозим боша, Москвада бошен, агар омада битонен Москва, ҳиҷомаи бепулай. Кам кам олами ҷаҳон. Ман се пачка гирифтам, 2 ҳафта хӯрдем. Ман се пачкаи дигар гирифтам. 2 ҳафта хӯрем. Чанд рӯз пас бо бихӯрем? Агар се пачка тамом шуда боша, 2 ҳафта отдых мекунӣ, ай 10 рӯз то 2 ҳафтара. Дуюм курс агар дар кор бошада, бо дуюм курса мегирӣ. Дуюм курс дай тари чӣ хеле ки буфората нахӯ. Правильно истифода бар, ки мақсад ҳам вес нахама. Гуфти гапҳои яхе одамо ҳамин доруро мегиранд, саросемавор мехӯранд, тез вес бигирем гуфта. Ин кор саросемагӣ надора. Ай таҷрибаи худам мегӯм, ки саросемагӣ надора. Оҳиста, оҳиста, оҳиста истифода мебарӣ, оҳиста, оҳиста вес мегирӣ. Чизе ки быстрее шид, быстрее шид, быстрее, быстрее кори шайтонӣ ай. Барои быстрее, быстрее омӯхта нашен. Хуб, иҷа баъд доруҳо барои касалиҳои занона, мардона, ҳамтариам ҳастай. Хуб, лайкҳоро мезанем, бачаҳои оча. Ассалому алайкум ба ҳаматон. Касе ки нав дуромадаистен, лайкҳоро бизанен ва чӣ намуд дору дар корай, ҳатман, ҳатмани ҳатман бинависонен ва ватсапда муроҷиат кунен. Доставкаи бепул ҳамаи шуморо интизор аст. Хуб, лайкҳоро мезанем, бачаҳои оча, лайкҳоро мезанем. Чӣ моли куҷоай? Кадомуш моли куҷоай? Кадомуш? Хуб, ҳамин пишако метова? Як нафар нависонда дар ватсап, ки наметова, мега. Метова ё не? Метова. Якта дар ватсап нависонда, мега наметова. Ҳамда ҳайрон шудум. Соз шид, мега. Дӯстони азиз, баъд иҷа медонед чӣ дорем? Бо каналҳои фурӯшӣ ҳам ҳастай, ки касоне ки мехоҳанд ягон бизнес карданӣ бошанд дар ютуб ё ки ягон видео карданӣ бошанд, ягон шуғли худшона, ягон ҳунаршона пешкаш карданӣ бошанд, хулоса, ягон идея дошта бошанд, метавонанд каналҳоро харидорӣ кунанд, ки каналҳои беҳтарину беҳтарин дорем. Хуб, каналҳои беҳтарин дорем, иншааллоҳ. Каналҳо сар мешаванд ай 500 дона подписчик то 43 000 дона подписчика. Олами ҷаҳон, пешаки сафеда харидораш бисёрай, аммо мутаассифона ай Россия ана мисол ҳамин ҳайвонҳоро бурдани ҳастм, бениҳоят мушкилии калон дорад. О, Мойка, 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 хуш омадӣ, Мойка. Сӯзи саломатиёт хубай? Хуш омадӣ, Мойка. Ина, ина дастора мебардорем, ки Мойка омадай. Мойка, Мойка. Дӯстони азиз, касе ки нав омадаистен, лутфан хоҳиш мекунам, лайкҳоро бизанед. Касоне ки доруҳои гиёҳӣ, фарбеҳшавӣ, харобшавӣ ва инчунин барои простатит, тез тез пешоб кардан, духиҳо ва касоне ки дар Москва ҳастанд, ҳиҷомаи бепулай, дӯстони азиз. Дари сумкада охи дар камера меброя. Май бобоҷон, 87, 87 мегӯм, 88 шир гирифтам. Ҳаму ҳамихе совет дод, ки як донаи худ се пачка, дигар нахӯр. Эфири Илёс савол додум, вай мега, хӯрданаш тамоман мумкин нест. Бе безуритем мекунад, братҷон, намедонам, киро дуруст фаҳмам. Хоб, ягон арӯс ёфтӣ? Не, не. Хоб, иҷа савол Азиз додай, нигаҳ кар. Ҳар кас чени фаҳмиши худ гап мезанад. Дар иҷа ман нашитам, ки як каса мақсад таъна кунам. Ҳар кас ҳар хел ҷавоб метаҳад. Баъд агар дубликат ё ки дуюм сорт, сеюм сорт боша, зарар дора, истифода набарен. Нашоти дуюм курс дар як сол, агар саломатӣ позволять кунад, то се курса иҷозатай гирифтанаш, саломатӣ 100%-а боша. А так дута 100%-ай, яъне ки ду курс лечебный 100%-ай. Баъзеҳо вообще вес камтар гирифтан мехоҳанд, ду пачка мегиранд, як пачка мегиранд, мақсад. А баъзеҳо ҳастае, ки то чор курса мегирад дар як моҳ, то есть дар як сол. Хоб, дӯстони азиз, лайкҳоро мезанем. Қурби асъори миллӣ имрӯз дар Ёвон: 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Ёвонҷон 1093 сомонӣ. Лайк, обуна шуданро фаромӯш намекунем. Хуб, дӯстони азиз, бизанен ҳамо, биҷиқен чиликако қати ҳамо лайкҳора. Ина хай, ба хотири ҳам пишакча нахо лайка наҷиқен. Хуб, ягон савол боша, марҳамат, дӯстони азиз. Мойка, чӣ ҳол дорӣ, Мойка? Мойка, Бойка. Ака, дору фурӯшен, маззатон нест, худтона ба фикрам сулфа мекунен. Сулфаи ман аз сабаби оби хунук хӯрданай. Бисёр газированный мехӯрам. Вақте ки кор мекунам, гарми бад мешам. Ана ҳамон ҳолатда чой нест, мақсад, то вайра чоя дам мекунӣ, то тайёр мекунӣ, ки ташнагӣ зурӣ мекунад. Баъд ҳамин арсикола мехӯрам, мақсад, баклажкада мондагиай мегирам, иногда то се стакана мехӯрам, мақсад, вақти ташнагимда. Ҳамохе гармӣ хунукӣ меша, гармӣ дуру гармай, чизи хунука мехӯрӣ, 5 минут наместам, ки бо берун меравам, мақсад, хай гирдгирди хона барф тоза мекунам. Баъдан ҳамин чиз зарарам додай, ҳамин чиз ганда зарар додай. Сарбаланду хонаобод бошӣ, азизбой. Дӯстони азиз, лайкҳоро мезанем. А бача, чува лайк нест, лайк нест? Ҳозир Суми кира дода бошанд? Чӣ фикр дорен шумо? Суми падари Коляи таҷика бурдан додан. Дар дасти лангари чор пачка буд, ба фикрам, 500 ҳазорӣ буд як пачко. Агар пачка ноканда боша, 500 ҳазорӣ мешавад, на ки агар худсоз боша, пачка мешавад зиёд ҷӯш кунӣ. Агар ноканда боша, 500 ҳазорӣ да 2 миллион ай. 1 100 000 дар карташ боша, севу сад будааст. На ки агар пачка кандагӣ бошаву ман намедонам, уҷа ҳафтсадияй, ҳаштсадияй, хай, ки сумша нагуфтанд чандай. Хуб, дӯстони азиз, бизанен лайка, бизанен, абача. Коро чӣ хелай? Ҳама аҷоиботай. Савол ҳамин ки Ютуб сум метия ози, ака? Чӣ хеле, ака, Ютуба сум метия? Ягон канали соз буте? Канал пуррай, занг бизан. Накунен нухи тарихтона, эҳтиёт кунен, Ёвон ба шумо ниёз дорад. Ёвонҷон, қа блогерӣ кунем. Ӯ рӯз кӣ нависонда буд? Ҳабиб. Ҳабиб нависонд дар имо, ки киномастери без значока рӯе ки гуфт. Ман гуфтам: воҳи девона, бо кору бороша сар мекунад, чӣ бало. Хуб, бачаҳои оча, хуш омаден ба канали Бахтиёр Тҷ. Лайкҳоро мезанем. Касонеда ки доруҳои гиёҳӣ дар корай, марҳамат, дар номерое ки дар экран мондагиай, то есть ки дар комментария закрепить кардагиай, Ватсап дора, имо дора, Телеграм дора. Мақсад барои заказ кардани доруҳо, чӣ намуд доруе ки дар корай, Россия, Тоҷикистон, доставка абсолютно бесплатная. Ва касоне ки дар Москва қарор дорен, метавонед метро Волгоградский проспект биёен, центральный офис монамуҷай, метавонед ҳиҷомаи бепул кунед. Ҳиҷома абсолютно бепулай. Марҳамат, касоне ки хоҳишмандай, доруҳоро дар номерое ки дар закрепить кардагием дар ҳамин чат Ватсап да муроҷиат кунед. Чӣ намуди доруе дар корай, пожалуйста. Ҳозир хунукӣ шудагиай, дору барои воспаление бисёр мегиранд. Мақсад, мардум зарурай мегира, бисёр лозимай. Ва бисёр кӯдакое ки шаб пешоб мекунанд, бениҳоят ҳаминтари саволҳо бисёр шудагиай. Баъд саволҳо оиди хобу хези, масалан, зану шавҳарам бисёр мешавад. Ҳаминтари доруҳоам лозим боша агар, марҳамат, дӯстони азиз. Дар экран да нестай, дар комментария ку ин ҳамие ки чат да нависондаистен, бари болоро бинен, закрепить кардагиай, Ватсап номеро мондагиай. Канал пуррай. Ака, ҳоҷиам шидагие? Не, ҳозир ҳоҷӣ шидагӣ нестем, на ки иншоаллоҳ орзу мекунем ки ҳоҷӣ шам. Қувватша дорам, шукри Худо. Ҳозир ки равам, мерам, аммо кору боро бисёрай. Барои мо инора ҳал кунем, мегем, ҳозираш дар ёштарем. Аҷал амонти, агар Худо хостагӣ бошад, дар фикриш ҳастем. Кола бихӯр, нашава барф бихӯрен. Не, не, кола, колай, колахӯриро уже сулфа гирифтаем. Ма аввал падара рӯӣ кун ҳаҷ, бахтон мерай. Падар, модар предлагать кардестам, нарафтестиям. Падар агар худи ҳозир рава, равонаш мекунам, иншоаллоҳ. Хуб, дӯстони азизи меҳрубон, дар бораи ҳаҷ. Ҳаҷ рафтан, яъне ки гуфти бобои қанд, уқа гуноҳе нест, ай гуноҳот кам меша, мерай. На ки баъди хонаи Худо рафтан бояд ки инсоният дига шава. На ин ки баъди рафтан, пеш аз рафтан бояд хита ислоҳ кунӣ, хита тоза кунӣ, тавба кунӣ. Баъд хонаи Худо рафта омадӣ, дига ягон корҳои вай накунӣ, бигем, фақат дар ибодат бошӣ, дар хидмати мардум бошӣ. Мақсад, баъде ки хонаи Худо бирӣ биёй, дурӯғ бигӣ, ҳаром бихӯрӣ, зино бикунӣ, ҳама корро бикунӣ, як ӯ ҳаҷи рафтагӣ ту гӯё ки ягон Дубай рафтӣ, ягон ҷои дигар рафтӣ. Мақсад, ягон ҷо отдых кунӣ рафтӣ да, сайру гашт рафтӣ мешавад. Барои ҳамо, мақсад, ҳозир бисёри ҳоҷиҳо меранд, садқашон шам, любой гап ай даҳаш мебирояд, любой хел гап мезанад, ӯ ҳоҷигиам надорад. Барои пеш ай ҳоҷӣ шудан бояд худтонро ислоҳ кунен. Баъд ҳоҷӣ шен. Ӯ шоир мега, ку олим шудан осонай, одам шудан мушкилай. Хуб, иҷа ҳаҷ фарзай. Додартона роӣ кинен, хай меган хурди хона боша, хуги хона не. Аввал роӣ кинен кенҷагира, яке одам мешавад. Кенҷагии мо золотой парень ай. Кенҷагии мо, шукри Худо, Худо умрша дуроз куна, студентай, дар ҳамин мадрасаи Душанбе мехона. Шукри Худо, қории Қуръонай, шери Аллоҳай, мехона. Вайрам гуфтум, хонаи Худо бира, як матал оварда, ки бо вай китоб бисёр хондагия, хушрӯ мефаҳма, хушрӯ гап мезана. Мега, ки мақсад ман тоҷикӣ қати шуморо мефаҳмонам, ки ана ваям ҳамин мнение мара дорад. Охи, мақсад, пеш ай хонаи Худо рафтан бояд ки худта ислоҳ кунӣ, баъд хонаи Худо биравӣ. Хонаи Худо равӣ, биёию ҳамун хари қадима бошӣ, якбора ба худта проблема мехарӣ. Хеле рӯи ҳоҷиён ҳаҷ нарафта, э ҳоҷиён аз ҳаҷ бенишон беҳ. Дору намехарем, намехӯрем, канал дорӣ? Канал ҳаст, ай каналҳо ҳозир ҳамаш дар дасти Убайдулло ай. Убайдулло дай, метавонӣ ватсапи Убайдулло да занг бизанӣ, ана каналҳоро бигирӣ ай дасташ. Як гала канал дора. Хуб, дӯстони азизу меҳрубон, дар бораи чӣ гап задиста будем? Дар бораи доруҳои гиёҳӣ. Доруҳои гиёҳӣ. Мақсад, ҳаст бо нафароне, ки пес мешаванд, ку тоҷикӣ қати бигӯем, пӯст сафед мешавад. Барои иноам ҳастай, барои морщина и рӯ ҳастай, барои харобшавӣ ҳастак, барои фарбеҳшавӣ ҳастак. Хуб, бисёр дору ҳастай. Ҳаст қуръонҳое, ки ручка дора, мехона. Ини хелишам ҳастай. Ҳастак ҷойнамозҳое, ки хуб, ҷойнамозе, ки худаш мехона, ёдат метиҳад. Бениҳоят хубай. Ҳам барои хурдсоло, ҳам барои калонсоло ҳастак. Интари чизо ҳам ҳаст, иншааллоҳ. Чанд курс чали? Додарҷон дар мадраса. Додартон дар мадраса ҳамин шаҳрда мехонаҳо, давлатӣ мадрасаи чиай, ҳамунҷода, короче, давлатиай мехона. Имсол дуюм курс рафтагиай, дуюм курс иншоаллоҳ хондестай. Хуб, дӯстони азизу меҳрубон, лайкҳоро мезанем, ана доруҳои гиёҳиро харидорӣ мекунем ва бо чӣ гуфтане бидон? Доставка ҳам дорем, агане бепулай. Хуб, ягон савол боша, ватсап да муроҷиат кунед, дӯстони азиз. Инҷа ватсап да аллакай якчанд нафар нависондай. Мутаассифона, баъди эфир ҷавобтон метиҳам. Ана намхе. Хуб, бачаҳои оча, лайкҳоро бизанен, лайкҳоро бизанен. Ягон савол боша, тиен, охи, я бача хобмон бурд. Хобмон набара, саволҳоро тиен. Баъд бигӯен, ки ҳами суми коляи таҷик чӣ хеле шид, охи, додан, надоданша. Як гала пачкаҳои 5000-а дар дастшон ачоқ кардагӣ, лангарӣ. Куҷо кардам пула? Намеёри як пачкаша ман ҷа ҳисоб кунам, шарақ, шарақ, шарақ бойта мекунӣ. Шарақ, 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 доллар, евро, сомонӣ, юған. Хуб, шӯхиро яъне мемонем, дӯстони азиз, касонеда, ки доруҳои гиёҳӣ дар корай, доруҳои гиёҳӣ дар корай, марҳамат, занг бизанед. Пула бобои қанда дод. Хуб, Азизбой, аломати савол рӯй кардӣ, ҳичи нафаҳмидум. Савол як бор дига бинавис. Намедонам, рости, чанд пора медона, напурсидам. Напурсидам. Хуб, аммо арабиро мехона, короче, аммо та хонда мерава, ки Маркиза, ина Маркиза. Не, якумгиш Маркизай. Баъд Самиван мехӯра, фарбе намеша. Э, нушави фарбе якай. Маркиза. Маркизюнечка. Як бори дига бинавис, охи вай боло да мондай. Болора то мековӣ, шав рӯз меша. Ҷавобша кай бигирам, кай мепурсенаш? Вайра ман чӣ бипурсум? Так. Ами як ҳафтада, 2 ҳафтада як бор қатиш гап мезанам, вақтам намеём гап занам. Ай хов бихезон ша ака пишакора. Э пишакомон хов куна. И пишако паат мара ғам метиҳанд ҳар рӯз. Ҷавобша кай бигирем, кай мепурсенаш? Ҷавоби чира? Олами ҷаҳон. Олами ҷаҳон чӣ пурсида буд? А чанд пораи Қуръон? Намедонам чанд пораи Қуръон хондагиай, намедонам. Ҳамин медонам ки мехонам. Китоби арабиро ҳамаша мехонам. Хуб, дӯстони азиз, бизанен лайку, ҷайку, ҳайку, майка бизанен ва иншоллоҳ ҳамаш хуб мешава. Каседа ки дору дар кор боша, бача изо накашен, муроҷиат кунен, дар хидматем иншоаллоҳ. Али Ғафурӣ. Дору заказ кунем, местоположение партоем меёранд ба ҳамон адреса, регистрация тамом шудай. Хуб, ҳозир як сета курьер доштем, дуташ Тоҷикистон рафт, як курьер мондагиай, успеть намекунам местоположениеро. Мақсад метавонам мумкин течение як ҳафтада бара. Нем хеле да, дертар мебара. Ҳамура мақсад ай МКАД истар боша, э хати дуюмай ку. Хай хулоса дар WhatsApp местоположение та парто мебинам. Возможно боша мебара. Набоша пошта қатӣ. Пошта қатӣ регистрация лозим меша. Агар худат надошта бошӣ регистрация, дар номи ягон каси дига. Пишакора хов бурд дар суханҳои хуби шумо. Мо хов кунам. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Ҳамхобагӣ сиз шидай? Обора худо бигире корота. Ҳамхоба сиз шидай, чӣ намекунад? Ҳамхоба сиз шидай, лечение бигӣ. Лечение бигӣ. Яъне свеча бигӣ, ҳар рӯз даҳани қунта мемонӣ, воспалениёта мегира. Тамом, дига соз мешӣ. Як зани дига гирен, соз меша. Чӣ соз меша? А, хобухез барои вай? Савол ҷавоби вай додӣ, а? Охи ҳам як ташда мега намехеза, дига дидими вайра чӣ кор мекунад? Аҷоиб савол, а? Вақте ки як зан аёдаш намебурой, мардинагит соз кор намекунад, ду зана чӣ кор мекунӣ? Инами шумо да савол, ина савол ба миён меояд ки вақте ӯҳдаи як зан намебурой, а? Намебурой. Шавита қичиқақ қичиқақ мекуниша ки нигаҳ намекунад ё ки нигаҳ мекунад, ту худат ҳавсалат пир шидай. Тогда дуюм зана чӣ кор мекунӣ? На, савол. Вақте ӯ касе зани дуюм мегирад ки якташ қаноатманд карда наметонаша, ё ки якташ дар дигар ҷой, якташ дар дигар ҷой, дар дигар ҷо вақт времяша бисёр мегзаронад, тогда оно бигиранд аёдаш бубурӯянд мешавад. На ки дар як ҷо ду зан гирифтан смысл нест. Трам ай ҳаму домулло хеле трам ай ҳаму домулло мега чӣ мега? Кайфияи чӣ бародар? Свеча ҳам ҳастай барои ҳамхобагиро дароз кардан? Не, свеча фақат лечебный воспалениёро мегира. Ҳамин дар як рӯз як бор, як бор даҳани қунта мемонӣ, воспалениёро мегира. Вай ки ҳозир мегӯм даҳани қунта мемонӣ, баъзе бародарода шояд сахт бираса ва смешно боша, хандаовар боша, на ки ӯ бениҳоят эффекти хуб дорад. Ин свечаро зану мард истифода мебарад. Ва ягон чизе нестай ки ҳамин бигири телаш кунӣ бидура бурава қунта, не. Вай ҳамун даҳани қунта мемонӣ, худаш об шуда мерава. Хуб, хушрӯ ҳамеае ки шери Аллоҳ, шери Аллоҳ. Ана барои ҳамхобара дуруст кардан курс комплектация дора, чор чиз дора. Мақсад дар ӯ чор чиз: ҳам соатша дуроз мекуна, ҳам микроба дур мекуна, мардонагиро пурқувват мекуна, фоизша баланд мекуна, беҳаракатиро гум мекуна, воспаление ро гум мекуна, рагкашии по боша гум мекуна, фикронаро хуб мекуна, чашмодам фоида дора, ҳаматарафаи зурай да. Хуб, чор чиз дора. Каседа ки дар кор боша, дар ватсаби нами ҳозир бинависонен, доставка бепулай. Конечно, свеча зурай. Свеча касе ки мефаҳма, мегира. Охе, мақсад ин ами именно барои ами хобухез сиз меша, свеча лозимай, барое ки воспаление дора. Брат, гапотон садай, комера қаҳр куна, хай чилик бизана. Не, яку чилик мезана, ана чилики нохун дошта боша ё ки чиликош кафидагӣ боша, ҳамаро ҷазир мекуна, бо вирус мегира, ҳамаро ҷазир мекуна. Ба магам хуни вайра як моҳи дига лечение карда бигардем. Барои мо чилик назанаву свеча бизана, ҳам арзона свеча. Хуб, дӯстони азизу меҳрубон, лайкҳоро мезанем. Ина пишакҳои ма кайф карда хованд. Бизанед, бизанед, лайкҳоро бизанед, дангадав кунед. Эх, худои ман, инҳо сабаб. Ту гули нози ҳама, сарви зебои ҳама, ман ба зебои ҳама чӣ чора созам? Ҳей, ман ба зебои ҳама чӣ чора созам? Хуб, дӯстони азиз, дӯстони азиз, дӯстони азиз, чор нафар мондем. Олами ҷавон нависонда, ки чанд зан дорен хитон? Ман якта дорам, якта. Доктор Бахтиёр, бо чӣ намуд доруҳо дорен, номбар кунед. Дору бисёрай. Каседа ки чӣ доруе лозимай, мепурсад, ҷавобша мегира. Паноҳтон ба Худо, брат, ватсапда менависам. Худо нигаҳбонатон бошад. Худо нигаҳбони мову шумо, дӯсти азиз. Азиз, ина дидӣ, он қад туғрӣ омад, ки шаби хуш, Худо нигаҳбон. Хуб, овора чо кардӣ, овора? Авара ҳе авара ҳе э, гардиши ҳе асман ҳе, авара ҳе, авара ҳе. Хуб, лайкора мезанему, лайкора мезанему, лайкора мезанему, лайкора мезанему, лайка мезанеме. Оҳ, Эсем Шарип видео кай ку, а эфир дай ку, бинем, чӣ мега. Қати шонум сия. Ислом ба мусулмонӣ даъват кунад, это означает, что ки паёмбар ки натунист, банда наметавонад. Ҳидоят дасти банда нест. Дар Қуръон чӣ мега? Алло таоло мега, ки ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам мега, ки пророк мега, айта тоқа расондан, айта тоқа брасон, мега, ҳидоят дасти мо. Поэтому кума фикр мекунӣ, одамо меган, то ту як бор гуфтӣ, гузаштӣ, аз барои Аллоҳ кардӣ, қабул, бародар. Не ки димора шарт нест, ку публично як каса шарманда кардан накунам. Аммо ҳамтари саволои тура метавон кепка мондию дигар дигараш, ман мефурам, аммо Бия, ма ягон хикада ма да переадресовать ки мара мара биган, чи ба шонем шапка мемонам. Не, и гапа Рамазон нагу, просто гузаштагӣ мега ки бадбахту ҳоҷӣ шидӣ, чима кепка мемонӣ? Ё тани парвардигор, а бача дар гирди Маккая, дар гирди Каъбая одамо кепка қатиян, олимо ҳеч намега, нахуд ту мара претензия кунӣ, ки ту кепка монда, мара ту либоси сиёҳ пӯшида меган, ки ту чима либоси сиёҳ мепӯшӣ? Ё тани парвардигор, чӣ қабилаи шумо? Ё ай қавми ҳам киян? Ё ягон як гапҳои беасос, як одама ягон хел бояд нахе дахолат кунӣ, бояд хир кунӣ, бояд як чӣ кунӣ, ягон вай надорам. Ин гапҳои беасос ҳам хеле гапҳо будиан. Аю столое ки ами дуруне, ман хиёл мекунам, гапи ма. Хоб, дӯстони азиз, лайкҳоро мезанем. Хуб, ба ҳамин худоҳофизӣ мекунем, дӯстони азиз. Шабатон ба хайру шодӣ бигзара. Худо нигаҳбонтон то эфири оянда.